салом холаҷон. салом азизҷон. шумо ин қадар хушрӯ шудаед имрӯз. магар ид аст, ман бехабар? салом дӯстони хурдсоли ман. не азиз, ид нест. чаро чунин фикр дорӣ? охир занҳо аслан куртаи атласу адрасро дар рӯзи ид ба бар намекунанд? азиз, либоси атласу адрас, чакан либосҳои миллии тоҷикӣ мебошанд. онро на танҳо дар иду маъракаҳо, балки ҳамарӯза пӯшидан мумкин аст. чунки ин матои табиӣ аст ва ба саломатӣ зиён надорад. салом холаҷон. салом лолаҷон. ба ту ҳам салом азиз. ман дер накардам? салом салом, дер кардӣ. дар куҷо мегардӣ? мо барномаро тамом кардем. не лолаҷон, дер накардӣ. беҳтараш нафасатро рост куну бигӯй ки дар куҷо будӣ. ҳамаш айби дузанда. Хай. барои духтани як курта 4 соат ташвиш кашид. қариб буд ки аз барномаи имрӯза маҳрум мешудам. муборак шавад лолаҷон, куртаи зебо шудааст. ташаккур холаҷон. дасти дузанда дардро набинад. ташаккур холаҷон. куртаи зебову лекин камтарак чақон мешуд, боз ҳам беҳтар буд. лолаҷон, оё медонӣ барои як куртачаи атлас чӣ қадар вақт сарф мешавад? чандин нафарон меҳнат мекунанд. ҳатто дузанда ҳам вақти зиёд сарф мекунад то куртаи ту зебову шинам бошад. дуруст гуфтед холаҷон. лекин ман ба холаи дузанда ташаккур ҳам нагуфтам. ҳеҷ гап не. баъд аз барнома рафта ҳатман ташаккур мегӯӣ. баъд аз барнома не, ҳозир ташаккур мегӯям, чунки холаи дузанда ҳамроҳи кӯдаконаш барномаи моро тамошо дорад. хоб моҳира хола, ба шумо ташаккур. бисёр ҳам куртаи зебо духтаед. дасти шумо гул аст. офарин лолаҷон, офарин. ҳама вақт ба қадри меҳнати дигарон расидан ва сари вақт миннатдорӣ карданро фаромӯш накунед. азиз, ин ба ту ва дигар бачаҳо ҳам дахл дорад. фаҳмидам. дастпӯшаку ҷуроб. гапи холаҷонро фаҳмидӣ азиз? фаҳмидам. ташаккур гуфтанро фаромӯш намекунам. дуруст. лола, холаҷон, лабай. ин китоб дар бораи чӣ бошад? ин қадар расмҳои зебо дорад. ин китоб дар бораи духтани дастпӯшак ва ҷуробҳо аст. нигоҳ кун, дар болои муқоваи китоб расми дастпӯшаку ҷуроб ҳам ҳаст. бале бачаҳо, дуруст қайд кардед. китобчаеро ки ҳоло мехонем дар бораи меҳнати одамон ва чӣ тавр бофтани дастпӯшаку ҷуроб сухан меравад. биёед тезтар оғоз кунем. хуб, ҳозир сар мекунем, лекин бо як шарт. ман ба ҳама шарт розиам, лекин тезтар. саросема нашав азиз. матнро бо диққат хонӣ, тамоми ҳодиса дар хаёлат хуб нақш мебандад. имрӯз дар нақшҳо мехонем. дар нақшҳо? бале азизҷон, ту дар нақши Акрам ва Лола бошад дар нақши Суман. дигар нақшҳоро ман мехонам. холаҷон, ин хел хондан боз ҳам шавқовар мешавад. мо розӣ. бачаҳо, биёед барои дарки мазмуни матн бо калимаҳои нав шинос мешавем. биёед. калоба, тӯбчаи ресмон, ресмони хом ки аз дук ба чарха мепечанд. калофа, гӯй, тӯби чӯбӣ, совачӯб, чӯби борики дарозу росте ки барои нарм кардани пашми гӯсфанд истифода мебаранд. офтобрӯя, ҷое ки партави офтоб ба он нуфуз дорад, ҷое ки рӯ ба офтоб воқеъ шудааст. офтобрас. чавгонбозӣ, бозии миллӣ. акрам гӯйро ба замин гузошту дастпӯшакро аз дасташ бароварда ба тарафи ҳавлӣ ҳаво дод. ту чӣ кор мекунӣ? ҳайрон шуда пурсид Апаш Суман. акрам гуфт: ин дастпӯшакҳо дариданд. онҳоро соли гузашта бибиям бофта буд. имсол бе дастпӯшаки пашми болои барфи хунук чӣ гуна чавгонбозӣ мекунам? ту калон шудаӣ, гуфт Апаш Суман. дастпӯшаку ҷуробҳоят хурд шуданд.
акрам назди модараш омад. модарҷон, гуфт ӯ. зимистон наздик шуда истодааст, аммо дастпӯшаку ҷоробҳоям хурд шуданд. Дар зимистони оянда барои ман ҷоробу дастпӯшаки нав лозим аст. бале писарҷон, гуфт модар, барои соҳиби ҷоробу дастпӯшаки пашмӣ шудан заҳмат кашидан лозим аст. мо бояд чанд корро анҷом бидиҳем. кадом корҳоро? пурсид акрам. аввал бояд каме пашми гӯсфанд пайдо кунем, гуфт модар. аз куҷо? пурсид акрам. модар дар ҷавоби ин савол лаҳзае андеша кард. баъд гуфт: биё, ба ҳавлии бобои Муҳиддин биравем. модар бо акрам ба ҳавлии бобои Муҳиддин омада арзи ҳол карданд. марҳамат, гуфт бобои Муҳиддин бо лабханд. чӣ қадар пашми гӯсфанд хоҳед медиҳам, аммо пашми тайёр нест. пашм алҳол дар тани гӯсфанд аст. агар ҳунар дошта бошед, худатон тарошида бигиред. ман пир шудам, пашм тарошӣ барои ман мушкил аст. мо метавонем, бо табассум гуфт модар. оё модар пашми гӯсфандро тарошида метавонад? бобо ба дасти модар қайчии пашмтарошӣ дод. худаш дар интихоби гӯсфанди серпашм ёрӣ расонд. модар ба тарошидани гӯсфанд пардохт. акрам ба ӯ ёрӣ расонд. суман ҳам ба ёрӣ омад. дере нагузашта ғарами калони пашми гӯсфанд пайдо шуд. гӯсфандро сар доданд. модар як қисми ғарами ҳосилшударо гирифт. қисми дигарашро ба ихтиёри бобои Муҳиддин гузошт. онҳо ба хона баргаштанд. модар дар оташдон оташ афрохт. акрам об овард. модар пашмро бо оби гарм тоза шуста дар офтоб хушк кард. акнун пашмро бо сова чӯб нарм мекунем, гуфт модараш. акраму суман бо сова чӯб пашмро зада нарму ғоза карданд. пашми нармро ба назди бибиашон оварданд. бибиашон пашми маҳинро ресида ришта кард. акнун ба ҷангал рафта бута чида биёред, гуфт биби. суман медонад ки баргу гули кадом бутаҳоро чидан лозим аст. акраму суман аз ҷангал бутаҳои сурху сабзу зарду норинҷӣ оварданд. бачаҳо, ба фикри шумо акраму суман чаро бутаҳои сурху сабзу норинҷӣ чида овардаанд? модар дар деги рангрезӣ об ҷӯшонид. ӯ аввал бутаҳои сурхро куфта ба дег андохт. чун ранги об сурх шуд, як қисми риштаро ба об андохт. баъдтар риштаҳои сурхро аз об бардошта дар офтобрӯя паҳн кард. ҳамин тарз риштаҳо ба 4 ранг сурху сабзу зарду норинҷӣ тақсим шуданд. акнун риштаҳоро калоба кунед, гуфт модар. акраму суман риштаҳоро алоҳида мувофиқи рангашон печонда калоба карданд. 4 калобаи гуногун ранг ҳосил шуд. ба фикри шумо чаро риштаҳоро калоба мекунанд? бо апат 2 калобаро ба бибият бубар. ӯ барои шумо дастпӯшак мебофаду ман ҷӯробатонро, гуфт модар. бори дигар ҳунарашро нишон медиҳад. биби суманро ба наздаш шинонд. ба ӯ бофтани дастпӯшакро ёд дод. суман барои худаш, биби барои акрам дастпӯшак бофтанд. биби ва суман дар давоми 3 рӯз дастпӯшакҳои зебо бофтанд. суману акрам дастпӯшакҳоро пӯшида хеле хурсанд шуданд. онҳо ба биби ташаккур гуфтанд. имсол зимистон сарду сербарф омад. акрам дар чавгонбозӣ воқеан дасти расо дошт. дар байни шарикону ҳарифон бо азми маҳкаму дили пур бозӣ мекард. дастпӯшаку ҷӯроби пашмие ки бибиву модараш бо муҳаббат бофта буданд, дасту пояшро гарм мекард. барояш рӯҳу қувват мебахшиданд. худаш машғули бозӣ буду дилаш лабрези шодӣ. шод аз он буд ки бибии меҳрубон дораду модари ғамхор. шод аз хоҳараш суман ки дилсӯз асту дар ҳама кораш мададгор. шод аз бобои Муҳиддин ки пирест саховатманд.
шод аз ҳамсинфону ҳамсолон ки бо ӯ ҳамдаму ҳамбозанду дӯсташ медоранд. гарданбанди нави ман ба ту маъқул шуд? гуфт Суман ба Акрам. вақте ки бофтанро ёд гирифтам, дигар боз истодан натавонистам. барои модару бибиам низ рӯймол бофтам. барои бобои Муҳиддин ҳам гарданбанд бофтам. барои ту ҳам мебофам. вақте ки ҳама ёрӣ мерасонад, кор ҷолиб мешудааст. гуфт Акрам. оҳ, гапи Акрам рост будааст. вақте ки ҳама якҷоя ёрӣ мерасонад, Бале. кор ҷолибтар мешудааст. бале, дуруст. агар китобро якҷоя хонем, боз ҳам ҷолибтар мешудааст, на? офарин азизҷон, дуруст. холаҷон, ҷон. ба ман ҳам дар нақша хондан хело ҳам маъқул шуд. бачаҳои азиз, шумо ҳам дар хона китобчаҳои худро ҳамроҳи падару модаратон, хоҳару додаратон дар нақша хонед. ин тавр боз ҳам шавқовартар мешавад. бале. офарин бачаҳо, хеле меҳнат кардед. аммо дар бораи пайдоиши дастпӯшаку ҷӯроб ягон маълумот пайдо кардед? бале. ман ҳатто тасаввур кардам ки дар ҷои Суман худам дастпӯшаку ҷурро бофтам. ман бошам худамро ба ҷои Акрам тасаввур кардам ки қаҳрамони ҷавгонбоз ҳастам. офарин ба шумо, офарин. ман хушҳол шудам ки имрӯз шумо бисёр маълумот пайдо кардед ва ба қадри меҳнати дигарон расиданро ба хотир гирифтед. фурсати анҷоми барнома ҳам ба охир расид. биёед бо тамошобинон хайру хуш мекунем. хайр, бачаҳо!